Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадин ба канали мо. Абети рӯз шудаги аст, баъд ман сёмкаи сар кардам. Бинин берун ҳаво офтоб некам хел шамол буд ки саҳар кати то ҳозира шамол ҳаст. Бисёр ба дар бораи бод ҳаво гап назадам, барое ки ман видео модам на комментария хондам. Бисёриҳо нависиданд ки вай блоготон яхел шуда фақат видео шурбо нишон метиҳен, пухту паз нест. дӯстони азиз, як се рӯз пеш ман як видеои пухту паз партофта будам ва дидам ки просмотрош чӣ хел буданд. пухту паз хоҳед марҳамат, ман картошка пухтастам барои кӯдако ва инҷода як банка икра гирифтам. Икраҳо истодиянд, гуфтам ятша кушом охи вай чӣ мегӯянд, рӯзое ки масалан намедонӣ ки чӣ пазӣ, барои ҳамин гуфтам хай ҳамин рӯз ҳами хел ҳастай ки намедонам ки чӣ пазӣ. барои ҳамин як банка икра гирифтам, картошка кардам ва бо мехоҳам ки якта пирог пазам, якта пироги песочни вареникати. ҳозир картошка пазад, кӯдако хонада бозӣ кардестанд, вай мекунам чӣ мегӯям, обед мекунем. анам хел дӯстони азиз, имрӯз влоги пухту паз мешавад. дӯстони азиз, ман ҷида ман картошкои кӯдакое пухтам, гир Нилуфар бараков ва дар инҷо бошад пирог хамираша тайёр карда мемонам то обед мекунем. аллакай дам мегирад ваяш хамираш, баъд хеста тайёр мекунем. дар инҷо 300-350 грамм шедрали лета андохтаги ҳастам. дар инҷо бошад 2 дона тухм ва 200 грамм шакар. ҳозир бо орд меандозем. аввал сливочни маслое бо орд омехта мекунему ва баъд шакару тухмро меандозем. инҷода разрихли сили андохтам ман. дӯстони азиз, ман вая сливочни маслое бо орд омехта кардам, ана мехел шудам ва инҷода тухмам бо шакар лат задам ва ҳозир меандоземша. ва орд андохта боз омехта мекунем. дӯстони азиз, ана мехел хамири мо аз ҳадди баъд сахт накуненша ки ба қоқак мебиёд. тайёр кардам, ман 2 тақсим кардам. чӣ хеле ки намебинен, ин калонаш холодильникда мемонамша, инаша бошад морозилникда мемонем, то ки сахтак шавад ва айтёрка гузарондан осон шавад. барои чӣ хамир бисёр гӯем? барои оне ки листи тафтони ман калон ҳастай, барои ҳамин хотир калон кардаги ҳастам. ман фақат мегӯям ки ягон формача мегирам, лекин ҳар дафъа бозор мерам, аёдам мебуроя. иное мемонем каме дам гирад, 1-ним соат. ҳозир как раз вақти обед мекунем ва баъд бо мондагиша тайёр мекунем. дӯстони азиз, ман инҷода шиштам, паст гап задастам. бисёриҳо менависанд ки апа Нилуфар торт намепазен, пухту паз кам ҳаст, фақат гап ҳаста. дӯстони азиз, мана ҳозир соат 4:20. манам вай духтарам ҷуда хоб нест, бедор. 1 соат буза ки ман вай гуфтастам ки хоб рафт, дам гир. инҷода сиёвуш хобш бурд ба зур. ва чӣ хеле ки мебинем, инҷода шиштам гувороҷи мондистам то камтар салмона хобаш бурдак. манамон дар канали арзанда якта видео ин бегоҳ мешад, дар омада ҳатман тамошо кунем. дӯстони азиз, то ҳавае настроит кардам, сурат мондамша, ном наистамша, где-то 1-ним соат бар ин гузаштак ва бо вай шуд. шавҳарам омада буданд обед пабед. ҳамин кати машғул шудам ва ҳозир Салмон бедор шудак ва кадестам ки ҷумондестамша ки хобаш барад, не ки хобаш намебарад. хамири пироги ки тайёр кардем то ҳол истодай. ай худо, ана мехел мешад. рӯзҳои бисёр рӯзҳои ман ҳамихел мегзаранд ва камтар вақт ёбам, ман асос мегӯм тоза кунам, яъне ҷамъогир кунам рӯбамам хеле. ва ба дуюм план масалан нашуд пухту пазу пирогу хеле чизо ҳаста. аввал авқот ба авқот мекунам, вақт ёбам баъд уборка мекунам агар ҳатман вақт шавад ва баъд уже сеюм бора вақти асад холӣ бошад. агар вақти асад бисёр бошад, ба ягон пухту паз там бичин ягон чӣ мепазем. ва боз вақтое мешавад ки шавҳарам мебиёранд, ба наздикӣ меҳмон омада будак
ва ҳам худмо харид карда будем. Мисалан пеш меҳмонда пичин хеле чизо бисёр буданд ва бо меҳмоно овардан ва бо чанд рӯз пеш аварам булочкам хеле чизо харида омада буданд. Вақте ки хона ширинӣ бошад агар ман намепазам ягон чиз ширинӣ мумкин ки гӯянд ки чиба мехарен гӯям асоба бисёр ҳама вақт намехарему ягон вақт ҳавас зиёд агар ягон чи маъқул шавад мехарем так бисёртар мепазем. хоб рав нилуфар мезанам та. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинен ман аллакай пирога тunu кардам полностью ва мехоҳам мози варени кунам шаб ва яшта мобайнашта ва айболош дайцёрка гузаронам. Вай, сёвуш хеста? Ахоб хешти, молодец, шумо ахоб хешта бошед. Дӯстони азиз, ман инҷода пироги мо тайёр шудааста. Ростига мехостам творог кати кунам. хушам надод ки магазин равам творог гирам. Я намедонам ки баъд творогҳо чӣ хел ҳастанд. Барои ҳамин хотир варени кати кардем. Ин дафъа дигар равам магазин, бозор равам аниқтараш творог мегирам, творог кати мекунем. Дӯстони азиз, мана пирог бас будагистон сирх шудагиш. Хела сирхак шудаги аста, барои ҳамин мемонемша, хел мекушумша ё мемонамша места ки даҳму гармиш иста. Лаббай сёвуша бинам. Дӯстони азиз, мана пироги мо тайёр шуда. Аҷоиб бод омадаги аста, ҳам хел ва хамираш хушрӯ шудаги ки дӯстони азиз ҳам хел песочни шудаги ҳаста, беҳад хушрӯ омадаги аста. Ман чашидам ба мазза. Фақат ки вай ширини шакари амин хамираш пастару варениш ки ҳаст вай ба мазза ҳаста. Бо агар шумо хоҳед масалан 200 грамм андохта метавонед ки бо бисёртарак андозен шакараша да хамираш. Намихел варениша бисёртар мекардамам нағз будаю. Ман просто гуфтам ки яке айлаб даҳнаш нарезату безеб нашавад гуфтам. Намихел дӯстони азиз, шумо низ ҳатман барои наздиконатон пазед беҳад ба мазза. ҳозир ҳамин вақти пухту паз шудаги аста. Барои ҳамин тайёр кунед. Як листи калон мана мода чанд рӯз мебарад, ба боварӣ дорам. Дӯстони азиз, мана нилуфар намемонад. Ман чӣ раст мекашад, чӣ зера бирад мегӯд сёмка кун, ман нишонтиам. Гап зана худ чӣ кашидӣ? Ман ҷиба баҳор кашидам. Баҳор ё тирамо? Ва листикош ғалти дестан ко? Давай, дальше. Бо шамол ҳаст. Бо че? Вай пусташ, вай тирамо. Ман ҷиба барф задод. Тирамо не зимистон. Мама, зимистон. Цветочкош вай ҳаст. Сен вай зимистонда чӣ хел гул мешукуфад ай нилуфаро? Молодец. Бо че? Ман ҷиба вай барф ҳаст. Тамом? Баргош неста, ҳама баргош ахоби зимистон вай тайёр мешавад. Молодец. Курпа ба бар гирифтия, на? Курпаи сафеда, барф. Тамом? Магарим ки нилуфар якта канали отдельник шудандар ко. Барои он ки бовар кунед дӯстони азиз ҳамин чизе кашад. Ман навистестам, мама сёмка кун. Ман навистам, мама сёмка кун. Ман дафтарама нишонтиям, мама сёмка кун. Аку ман метавонам зимистона. Молодец. Зимистон вай ман фақат зимистона метавонам ва бо навистам.
وای می نویستم وای پیتزا پیتزا پیروگ منم کنم Mana. نشده Сяуша, манам книн, ты съемка. Очень красиво, молодец. Малыш. Альда даша мегуем, мехча зананам, джуда кашол крем шабадам. Малыш. دوستان عزیز روزای وخدنای خانه ها همین احوال میشد من کمتر تلفن کتی مشغول بودم کودکو پلانشت انیخترش اول اوچم کتی گپ زده بودم برای این پلانشت گرفتم بعد یا برام خیلی رفت پیشون گرفتن به حد دشواره پلانشت انا خیلی دوستان عزیز بیاین همین کتی ولاگ با آخر رسونیم خیلی من جاهای هم مجای پریاده کنم جابجا کنم و جاهای پرتم درآمده خوب روند کودکو نیلوفر این عبید وقتی خوب رفتگی نبود خسته اوش خور رفته بود اساس آن که در جاگاه هاشون باشد نقدن آرام هستند انم خال دوستان عزیز خیر در پناه خدا باشین همیشه خودتون احتیاط کنید خیر